Чӣ хел VPN истифода карда дар Инстаграм бидроем? Уже чанд бор чанд нафар пурсидесае, ки акама чӣ хел Инстаграм бидром. Хай ман ки дар Душанбе гаштагӣ, уже дидагӣ, ҳичи нафаҳмид чӣ хел мегӯм, чӣ хел бидрой. Дар Телеграм нависа будам, мега ки ман дар Россияем, наметавонам дар Инстаграм дуромада. Охи гуфтум, VPN ҳастай. Мега, ака, я чӣ кор мекуна, я чӣ кор намекуна, итари утари. Баъд калам да омад, ки короче, ҳар одамо ҳар хел мефаҳманд ва зур мешавад, ки ҳамин видеоро шумо ҳам дар шиносотон равон кунем, ки ёд бигиранд ва битонанд ай рӯз пас дар Инстаграм войти кардан. Телеграм медроем, дар ҷои поискаш калимаи Рмес тиҷи менависем, ҳамин канали мо мебурояд, ай 10 000 болоай. Ҳамида по-братски подписаться мешавем, кас подписаться неста, ба боло мерем, VPN нависага. Ина VPN-ро барои нафарҳои Россия қарордагӣ равон кунед. Медроем ҳамиҷа, комментариёш медроем. Баъд ман иҷада оста оста ҳамун нафарое ки VPN-о мегӯянд кор намекунанд, навоша, обновлениёша мепартом. Ҳамаи ё взломанян, про версияшона марамат кунен, истифода баред.